Ассалому алайкум набираҳои чақони бобош ки мехоҳед бо ҳамон маҳсулотҳои худ ватани азизу хонадонро обод кунед. Марҳамат, ширкати Қурбонназар дар хидмати шумо ҳамаи борҳои шуморо аз Москва ва Московский область ба Тоҷикистон меорад. Агар хоҳед ба хонаотон тақсим мекунад, вагарна маркази борбиёрии Қурбонназар ноҳияи Ҷомӣ, деҳаи Навобод, назди магазини Ашан. Рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. Марҳамат. با جنجال با خرخشه نخواه که زندگی оилавӣ барои ҳами ҷанҷол боша. Охи, ай духтараки ноосуда ҳами қати ҳами шур соз нагирифт ки соз нагирифтан. Зиндагиро боғи дил гуфтиян, доғи дил не. Гаҳвармо, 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 гаҳвармо. Э, хуш омадӣ, ота. Салом алейкум. Сози, хуби, тинҷӣ? Раҳмат, духтарҷон. Чӣ хеле нағзи, сози, бардами, ба қуввати туну ҷону саломат. 100% мота метавомина. Ой, шукре. Ой, духтараки ноосудаме. Чӣ гап шид, ота? Ягон хов дидӣ? Ку думодам, ку Зафари красавчик ку? Ҳамин ҷудай, ҳамин ҷудай. Ҳамин ҷудай? Ҳамин ҷудай. Вой, оҳе, ҳами ҳамуай. Ҳо, та, ҳо, думод Зафарай. Аке, иҷи биё, иҷи биё. Ой, красавчик, красавчик. Чӣ гап шид? Иҷата чӣ гап шид? Барои чӣ сурур гирди чашм ҳама саб сиёҳ? Бугӯ, охи, ту одим бегона нести ма дарда алам. Ту бугӯ, чӣ гап шид? Чӣ гап шид ки гирди чашм ҳама сиёҳ шида? Ҳамишам ку, ҳамишам ку, хуби. Ғалтиду. Лабай. Ғалтиду. Ғалтидӣ? Гӯш ку, красавчик, яке ирӯзай, бала пагаҳай яке ото очат хабаргирӣ омадан ку, ана ҳамун ҷидам тарафи ана ҳамуам бугӯ ки ғалтидум. Фаҳмидӣ? А нигоҳ кун, бо як бори дигам нағалтӣ.